дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд соли равон 3 субъекти нав ва 1 маркази тақсимоти 1 лухти маҳсулоти кишоварзӣ ба қайд гирифта шуд. яке аз онҳо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тоҷпанел буда, самти фаъолияташ ба истеҳсоли ҳар гуна масолиҳи бинокорӣ равона карда шудааст. корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ бо маблағгузории $500,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таъсис дода шуда, ҳангоми пурра ба кор оғоз намуданаш беш аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. корхонаи дигаре ки дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд ҷойгир аст, ин ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Азия Политекс мебошад. ин корхона халтаҳои полиэтиленӣ истеҳсол мекунад. Хуршед Темиров, муовини директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Азия Политекс, гуфт ки дар ин корхона асосан занҳо ба кор ҷалб карда шуданд ва муаммои норасоғии коргар низ ҷой дорад. маоши моҳонаи кормандон дар ин корхонаҳо аз 1500 сомонӣ то 3000 сомониро ташкил медиҳад. таъкид гардид ки дар ояндаи наздик дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд корхонаи муштараки Тоҷикистону Ӯзбекистон бо ном Рressa.tj фарм ки ба истеҳсол ва фурӯши моддаҳои фармасевтӣ яъне дорусозӣ машғул мешавад, ба фаъолият шурӯъ мекунад. лоиҳаи сармоягузории ин корхона аз 3 то 5 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро дар бар гирифта, ҳангоми ба кор оғоз намуданаш зиёда аз 100 нафар сокинони маҳаллии вилоятии Суғд бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. бояд гуфт ки аз оғози соли равон дар шаҳри Хуҷанд 12 корхонаи саноатӣ аз фаъолият боз монда, 38 корхона нақшаи истеҳсоли маҳсулотро иҷро накарданд. ин нуқтаро дар нишасти матбуотии нимсолааш раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода зикр карда буд. ба маълумоти шаҳрдори Хуҷанд, новобаста ба ин, давоми нимсолаи аввал ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 715,9 миллион сомониро ташкил намуд. теъдоди корхонаҳои истеҳсоли хурду миёнаи саноатӣ бошад ба 298 адад расида, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 23.7% ё 57 адад зиёд гардид. Фарзона Шамсиева, Пресса.tj, шаҳри Хуҷанд.